имрӯз солори варзишии «Динамо» ба макони воқеи рақобатҳо ва такмили маҳорати паҳлавонон табдил ёфта буд. бори 14 аст ки мусобиқаи анъанавӣ оид ба куштини ҷудо барои дарёфти ҷоми вазири корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон алоқамандону дӯстдорони ҷудоро ба ҳам меорад. чорабинае ки сол аз сол на танҳо мақоми худро баланд бардоштааст, балки бо фарогирии васеъ ва сатҳи баланди ташкилӣ ба яке аз мусобиқаҳои муҳими варзишӣ дар миёни кормандони сохторҳои гуногун табдил ёфт. имсол дар мусобиқаи мазкур бештар аз 60 паҳлавон аз ҳисоби кормандони сохторҳои қудратӣ, инчунин намояндагони корхонаву идораҳо, вазорату ташкилотҳои давлативу ғайридавлатӣ ширкат намуданд. бино ба иттилои дастандаркорон, марҳила ба марҳила чорабинии мазкур сатҳу сифати нав касб карда, таваҷҷӯҳи бештари ҷудокоронро ба ин самт ҷалб кардааст. ҳама сола дар ин чорабинии варзишгарон бо як шаомати хоса ва тайёрии ҷиддиву марумат иштирок мекунанд. чунки мо дидем дар ин чорабинӣ ҷавонҳо бениҳоят зиёд ҳастанд. ин чорабинӣ қадамҳои аввали онҳо ҳисобида мешавад ва дар оянда онҳо дар мусобиқаҳои шаҳрӣ, ҷумҳуриявӣ ва сатҳи байналмилалӣ иштирок менамоянд. чун мушоҳида шуд, ҳар як иштирокчӣ на танҳо барои пирӯзӣ, балки барои нишон додани омодагии ҷисмонӣ ба майдон ворид мешуданд. тавре медонем, ҷудо пеш аз ҳама мактаби интизом, ахлоқ ва эҳтиром ба ҳамдигар аст. аз ҳамин лиҳоз рақобатҳо каме ҳам характери дӯстона ва эҳтироми ҳамдигарро таҷассум мекард. чун анъана нерӯсанҷиҳо аз рӯи 7 вазн сурат гирифта, ҳар як бохӯрӣ хусусиятҳои хоси худро дошт. дар баъзе вазнҳо рақобатҳо хеле шадид ҷараён гирифт, ки ғолибон танҳо дар сонияҳои охир муайян мешуданд. аммо дар дигар ҳолатҳо бошад, паҳлавонон бо истифода аз усулҳои ҷолиб ва партовҳои диданӣ бартарии худро барвақттар исбот мекарданд. ман Азилов Ҳамиҷон дастаи донишгоҳи техникии Тоҷикистон имрӯз аванзи 66 иштирок кардам, иштирок дорам ва ду ҳарифи худро мағлуб кардам. ҳоло рақобатҳо давом дорад. умедворам ки хай дар ин вазн ҷои аввал шавам. ҳама рақибон пурқувватанд, ҳама барои медали тилло омаданд, ҳама мехоҳанд ғолиб шаванд. аммо касе ғолиб мешавад ки бисёр меҳнат кардааст. ҳоло мусобиқаҳо давом дорад, ҳама кӯшиш карда истодаанд. хай ҳоло мебинем ки то финал чӣ мешавад. дар маросими ифтитоҳи мусобиқаи мазкур роҳбарияти шӯрои ҷумҳуриявии «Динамои» вазорати корҳои дохилӣ ширкату суханронӣ намуданд. гуфта шуд ки ташаббусу иқдомҳои вазорати корҳои дохилӣ дар самти тарғиби варзиш ва роҳандозии мусобиқаҳо аз сиёсати варзишпарваронаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон маншаъ гирифта, ин тадбир метавонад равобити дӯстиро миёни кормандони сохторҳои қудратӣ ва дигар вазорату идораҳо бештар карда, дар раванди солимгардонии ҷомеа нақши борис дошта бошад. ҳамзамон қайд гардид ки аз замони роҳандозии мусобиқаи мазкур то имрӯз чандин паҳлавонони ҷавону дорои малакаи баланд кашф гардида то ба мусобиқаҳои ҷаҳонӣ роҳ ёфтанд ва имсол низ бо ҳадафҳои судманд чорабинӣ ташкил карда шуд. муҳимияти мусобиқа дар он аст ки вақте ки байни сохторҳои қудратӣ ва дигар корхонаҳои идораҳо мусобиқаи гӯштин баргузор мегардад, ин дӯстиву рафоқат байни хизматчони ҳарбӣ ва дигар сохторҳо ба амал меояд ва баъз аз ин муайян намудани гӯштингирони беҳтарин дар ин ҷо муайян карда мешавад. дастаи раисияти қуштинои дохилӣ вазорати калои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон ки зиёда аз 30 нафарро ташкил медиҳад, дар ин мусобиқа мо дар 7 вазн варзишгарони худро сафарбар намудем ва мо боварии комил дорем ки варзишгарони мо бо мусобиқа ҷойҳои намоёнро ишғол мекунанд, чунки онҳо тамринҳои худро дар дохили қисми ҳарбӣ ва берун аз он дар залҳо тамринҳоро зиёд намуданд. чун ба ҳамагон маълум аст, гӯштини ҷудо дар Тоҷикистон яке аз писандидатарин намуди варзиш миёни мардум ба ҳисоб меравад. дар сурати бештар гардидани чунин мусобиқаҳо паҳлавонон имкон пайдо мекунанд ки касбияти худро сайқал диҳанд. дар маҷмӯъ ҳар як партов, ҳар як ҳаракати техникӣ натиҷаи тамринҳои пайвастаи иштирокчиёнро нишон медод.
чунин чорабинҳо на танҳо ҷисмро нерӯманд мекунанд, балки рӯҳро низ қавӣ мегардонад. ҳисси масъулият, ватандӯстӣ ва ҳамдигарфаҳмиро таҳким медиҳад. дар ин чорабинӣ аз қисмҳои ҳарбии ҳудуди ҷумҳурӣ сарбозону афсарони варзишгар бо ҳунари болои худ инҷо майдондорӣ карданд. дар баробари хизмати худам дар ин мусобиқаҳо иштирок намуда сазовори ҷой намоён гаштем ва ин мусобиқаҳо ҳоло идома доранд ва дар оянда бояд кӯшиш кунем ки медали тиллоро насиб гардонем, на дар арсаи ин ҷумҳурӣ, балки берун аз ҷумҳурӣ мо сазовори нишони тилло гардем. пеш аз хизмат ман дар назди мураббии Хушқадамов Хусрав машқу тамрин мекардам ва боз баъде ки ба хизмат рафтем ин машқу тамринҳоро идома дода дар ин мусобиқаҳо иштирок кардем ва сазовори ҷои аввалро ишғол кардем. ман фикр мекунам ки ҳар варзишгаре ки меҳнат мекунад ба ин мақсадҳои худ мерасад. чун дидед рақобатҳо бисёр хуб ҷараён доранд. Дар назди мо Наби Нуралӣ аст, яке аз паҳлавонони шинохтаи кишвар. Хуб, Наби, айни ҳол кадом марҳила аст ва имрӯз аз кадом даста баромад доред? ҳозир марҳилаи нимниҳоӣ мебошад. ман аз дастаи раиса қушунои дохилаи вазарат кори дохилии Туйсон дар инҷо баромад мекунам. тӯли 4 моҳ мешавад ки дар қисми ҳарби 35 адои хизмат карда истодам. Хуб, акнун то ба марҳилаи нимниҳоӣ омадан чӣ гуна буданд рақибон? Умуман ҷараёни қуввозмоӣ? ҷараёни қуввозмоӣ то ба марҳилаи нимниҳоӣ омадан дар даври аввал озод будам ва дар ду даври дигар пирӯз омадам ва ба даври нимниҳоӣ омадам. рақибон на он қадар рақибони сарсахт буданд, аммо ҳоло бо яке аз варзишгарони муваффақ, яъне Девашчич ҳунарнамоӣ мекунам. хуб, чун ҳозир эълон кардан рақиби шумо Девашчичи Устопирён аз сулолаи Устопирён аст. фикр мекунам таҷрибаи хуб ҳам дорад. акнун бар муқобили чунин ҳарифони акун андак пурқувваттар чӣ гуна равишро истифода мебаред? бар муқобили рақибони пурқувваттар дигар усулҳое ки мо дигар равиши худамонро гӯштинамонро дигар мекунем ва дар болои татами худамонро нишон медиҳем. бисёр хуб аст ки имрӯз дар баробари хизмат боз дар мусобиқаҳо ширкат мекунед. чанд ҷумла дар мавриди имкониятҳое ки дар қисми ҳарбӣ барои шумо муҳайё мешаванд? дар қисми ҳарбӣ мо яъне 3502 ва раёсат қушунои дохилаи онҳо моро дастгирӣ мекунанд. мо метавонем баромада дар берун яъне тамринҳои худамро кунем ва баромада дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ ва ҷумҳуриявӣ иштирок кунем, парчами азизи Туйсонро баланд бардорем. саломат бошед. ба шумо муваффақият. тамошо мекунем акун рақобати шуморо. Наби Нуралӣ дар марҳилаи нимниҳоӣ тавонист Девашчичи Устопирёнро бо як имтиёзи юков шикаст диҳаду роҳашро ба марҳилаи ниҳоӣ ҳамвор созад. мо хостем нокомии Устопирёнро пурсон шавем, аммо ӯ хеле роҳафтода буду чизе нагуфта аз майдон рафт. рақобат бисёр
سخت بود. چی نظر دارید شما؟ اشتباه در کجا بود در فکر شما؟ چی نظر دارید اشتباهی که شما داشتید؟ همین طور نبی نورعلی در مرحله نهایی نیز موفق شده صاحب مدال طلایی وزن 73 کیلوگرم شد. در وزن‌های دیگر نیز نفران لیاقتمند کسبیت والای خود را نشان داده روی منبر افتخاری برآمدند. چون دیدم اینجا رقابت‌پذیری در وزن شما خیلی پرشدت بود و اساس غلبه خود، اساس موفقیت خود رو در چی می‌بینید؟ من اساس غالبیت خود را در آن می‌بینم که ما ورزشکاران باید در تمرین‌های خود بسیار مهنت کنیم و روحیه خود را بلند نموده تا که در مسابقه‌های سطح بین‌المللی اشتراک نموده در آنجا سزاوار نشان‌ها گردیم و پرچم دولت خود را در آنجا بلند برداریم. امروز برای من خیلی روزی پربرار بود. من همه حریفان خود را با ایپان آنها را مغلوب کردم و من مینداری خود را به تشکیل کنندگان این مسابقه میرسونم که آنها به ما امکانیت میدهند که در چنین مسابقه ها اشتراک کنیم و درجه ورزشی خود را بلند نموده ما در مسابقه های بیرون آمادگی خود را زیادتر گردونیم. من در این مسابقه از دسته وزارت کارهای داخلی برآمد نموده سزاوار مدال طلا گشتم و من در این سال این اولی کار است و من میخواهم که در دوام سال و در آینده میخواهم پرچم دولت خود را برهم بردارم و به نشانهای بلندتر از اینجا برسم. جریان رقابت‌ها نشان داد که سطح جودو در بین کارمندان ساختارها و مؤسسه‌های گوناگون خیلی بالا رفته است. یکی از مهمترین جنبه‌های این مسابقه تقویت روحیه همبستگی و دوستی میان نمایندگان ساختارهای گوناگون به حساب می‌رود. خیلی که در اینجا دیدیم در اینجا بسیار رقیبان پرقوت هستند و ما در اینجا کوشش میکنیم که جایهای نماینده اشغال کنیم. این مسابقه خیلی خوب است که ما در اینجا اشتراک می‌نماییم و خود را تجربه خود را سیقل داده برای مسابقه های سیر جهانی تیاری آمادگی می‌بینیم. هدف از برگزاری این چهارگانه از آن عبارت میباشد که خوبتر نمودن سلامتی، دوستی، رفاقت بین کارمندان مقامات حفظی حقوق ساختار خودتی و دیگر کارخانه‌های اداره دولتی و معین نمودن بهترین ها برای سفربر نمودن در مسابقه سطح بین‌المللی. گفته نموند که همساله از جانب شورای بین‌المللی هماهنگسازی جمعیت‌های دین‌نما گشتین جودو برگزار می‌گردد و دسته مقامات‌های قدرتی ما در آنجا اشتراک می‌نمایند و جای‌های سزاوار را اشغال می‌نمایند. در جنبش غالیبان و جایزه‌داران از روی هر وزن معین شده اینچنین دسته‌های بهترین قدرشناسی گردیدند. جایزه ها نه تنها رمزی پیروزی بلکه نشان قدردانی و مهنت، اراده و زحمت ورزشکاران بود. برای بسیاری از اشتراکچیان این مسابقات قدمی مهم برای راه یافتن به سفرهای بزرگ به حساب می‌رفت. همینطور از حساب نتیجه عمومی ریاست قشون‌های داخلی وزارت کارهای داخلی جای اول، وزارت مدافع جای دوم و دانشکده تربیت جسمانی تاجیکستان مقام سوم دسته‌ای را اشغال نموده با جام مسابقات قدرشناسی شدند.